Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Дастин Порье эълон кард, ки омода аст, ки ба вазни нимёна барои муҳорибаи унвонӣ барояд ва бо чемпион Камару Усман муҳориба гузаронад. Биён суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. Албатта ки ман ба вазни нимёна барои муҳорибаи унвонӣ мебаромадам. Муҳориба бо Камару Усман? Албатта аён аст, ки ҷангварони вазни нимёна азимтаранд. Не ки ман боварӣ дорам, ки дар вазни нимёна баромад карда метавонам. Вақте ки ман дар вазни ним сабук баромад мекардам, ман аз ҳозира вақт вазнинтар будам. фикр мекунам, ки аз сабабе ки ман баъди муҳориба вазни зиёд мегирифтам, ман бадани худро азоб медодам ва дар вақти муҳориба проблемаҳои бисёр пайдо мешуд. ман дар вазни 66 килограмм баромад мекардам, аммо вазни ман то 86 килограмм мебаромад ва ман маҷбур мешудам, ки 20 килограмм вазн кам кунам. ҳозир ман дар вазни 70 килограмм баромад мекунам ва вазни ман зиёд 82 килограмм аст. Не ки ба ин нигоҳ нокарда, ман фикр мекунам, ки дар вазни нимёна, яъне 77 килограмм муҳориба гузаронда метавонам, гуфтааст Порье. дӯстон, ба фикри шумо Дастин Порье дар вазни нимёна рақобат карда метавонад ё не? метавонед фикротона дар комментария нависед. Расман бозгашти яке аз ваҷгарони маъруфи тоҷик Муҳаммад Наимов маълум шуд. имрӯз ташкилоти Titan FC дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин наворо монда чунин навиштанд: Муҳаммад Наимов омода аст, ки ба Titan FC баргардад ва малакаҳои худро нишон диҳад. бозгашти ӯ рӯзи 17 сентябр дар Майами баргузор мегардад, навишта шудааст. айни замон дӯстон номи рақиби ӯро эълон кардагӣ нестанд, аммо аз сабабе ки муҳориба аллакай рӯзи 17 сентябр баргузор мегардад ва ин муҳлат хеле кӯтоҳ аст, умедвор мешавем, ки рӯзҳои наздик номи рақиби ӯро муайян хоҳанд кард. варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо рекорди 5-2 охирон муҳорибаи худро рӯзи 12 феврал дар турнири Titan FC 67 зидди Мурад Оливие гузаронида дар муҳорибаи хеле вазнин бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод. акнун Наимов ният дорад, ки ин мағлубияти худро маҳкам кунад ва роҳ ба сӯи орзуи худро идома диҳад. хотиррасон мекунем, ки Муҳаммад Наимов бо ҷангварони топи UFC тамрин мекунад. чунин ҷангварон ба монанди Ҷастин Геҷе ва Кори Сентхаген. мо ба Муҳаммад Наимов омодагии хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, ҳамин ки номи рақиби Муҳаммад муайян шуд, мо якум шуда ба шумо хабар медиҳем. барои ҳамин ҳатман дар канал обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави мо бохабар бошед. имрӯз пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи чемпиони пешинаи UFC дар вазни нимёна Тайрон Вудли ва ютуб блогер Ҷек Пол баргузор гардид. ва дӯстон, дар вақти пресс-конференсия Ҷек Пол ба президенти UFC Дана Вайт таҳдид кард. Дана Вайт доимо оиди ман гап мезанад ва ҳамаи корҳои мекардагии маро пас мезанад. аввал Тайрон Вудли барои ӯ бузургтарин ҷангвари вазни нимёна дар ҷаҳон буд. баъд якбора Вудли ҷангвари сӯз шуд, чунки ӯ бо Ҷек Пол меҷангад. Дана Вайт мехоҳад, ки ҳамаи корҳои кардаи маро пас занад. ӯ хеле зирак аст. ман ҳам дар ҷои ӯ ҳамин корҳоро мекардам. фикр мекунам, ки ҳамаи кор чунин ба анҷом мерасад. ман ӯро дар ягон клуби Лас Вегас вомехӯрам ва ӯро ба нокаут рой мекунам, гуфтааст Пол. хотиррасон мекунам, ки муҳорибаи Ҷек Пол ва Тайрон Вудли рӯзи 3 август баргузор мегардад ва муҳорибаи онҳо бо қоидаҳои бокс баргузор хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? ютуб блогер ё ин ки чемпиони пешинаи UFC? фикротонро нависед, дар канал обуна шавед. то бозид хонободу сарбаланд бошед.